салом алейкум сунёи азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад ва як замини холӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед сунёи азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои ма хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доред, замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Крупский. Фундаменти 4 дар хона, кухни, бандя, рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ бо савдо мешавад. аз ҳуҷҷатош фақат қарори замин ҳаст, лекин ҳозир ҳуҷҷатоша туғрӣ доранд. об аз хона 50 метр дур ҳаст. свет доимӣ ҳастак. аллакай мардум дар гирди атрофи хона зиндагӣ доранд. ҷойи соз аст. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон имо WhatsApp доранд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар сентри шаҳри Душанбе, Домпечат. духонаga квартира дар 3 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш заданд. доми 16 этажа мебошад. дом аллакай тайёр ҳастак. метавонед ремонт карда зиндагӣ кунед. хона айни ҳол коробка ҳаст. харидор бошад, марҳамат, занг занед. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, кӯчаи Грандзавод. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хонара 100% ремонт карда пад абой медиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди цирк. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. дом тайёр шудагӣ аллакай. фақат метавонед ки харида ва ремонт карда зиндагӣ кунед. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, дар назди роҳи Ленинград, лаби роҳи Калон. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 31 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон. духонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. дом тайёр шудагӣ, фақат харида ремонт карда зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар назди повороти аэропорт. 4 сотиқ замин, об свет ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%.
گرد زمین محکم می باشد، فروخته می شود و نرخی 300,000 سامانی با سودا می شود. خریدار انیق باشد، رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب زمین معلومات بیشتر را دسترس نمایید. در رقمشان ایمو و واتساپ هستند. این خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر باختر دهه پرتدیل از وокزال 2 کیلومتر طرف راه دوشنبه می باشد. 4 سوتیق زمین، 6 در خانه، گازخانه و نه حاجت خانه در درون و هم در بیرون می باشد. آب سویتش دائمی هست. حجتاش همش میکنن خریداری انیق باشد. گرد حولی محکم می باشد. ریمونتی نو کردگی فروخته می شود با نرخ 410,000 سامانی. خریدار باشد، رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. در رقمشان واتساپ دارند. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان میکنند.